که دیر برآمدنمو یک بار دیگر عذر میخوایم از شما. من پالکونیک مصطفی بابوجانوف مظفر، رئیس تشکیلات جمعیتی اتفاق والدین سربازان، کارشناس تشکیلات جمعیتی دفتری آزادی شهروندی. و امروز ما میخواستیم درباره قانون درباره عهدهدار حربی و خدمت حربی که 29 ایون امضا شده از 2 فوریه 2021 مورد عمل قرار گرفت و درباره نظامنامه یا که ترتیب گذشتن خدمت حربی در حیات دعوتی با شما صحبت کرده بودیم و بسیار شخصان التماس کردند که این دفعه همخیر برنامه رو ما با زبان تاجیکی تشکیل نماییم و امروز ما قرار گرفتیم که این برنامه رو با زبان تاجیکی بذاریم. یک چیز رو قید کردنی هستم که 2 فوریه قانون نو مورد عمل قرار گرفت. بسیار در سامانه های در واسطه های اخبار عامه حتی در صحبت ها بسیار شخصان میگویند که چگونه دیگرگونی قانونی که 2 فوریه مورد عمل قرار گرفت قانون درباره عهدهداری حربی و خدمت حربی نامگذار کرده شده است. کلمه عمومی از اینجا برداشته شده است. دیگه من چی میخواستم که کتا درباره همین قانون درباره همون ماده هایی که از قانون کهنه فرق دارند درباره همین ماده هایی که به هر یک شهروند به هر یک دعوت شونده یا که والدین آنها دخل دارد ایستاده بگذارم. بعد نیمه دوم برنامه خود رو درباره ترتیب گذشتن خدمت حربی در هیئت ذخیره‌های دعوت سفربری با شما صحبت نمایم. چون که این یک مسئله که همه به همین مسئله ایثار نگاه کردن، چون که این یکی از وظیفه ها یک وظیفه مهم عهدهداری مهم ما رو محافظت وطن را دخل دارد نسبت مفهوم خدمت حربی در حیات دعوتی ذخیره‌های دعوتی سفربری. این اما خدمت یک ماهی پولاکی که تمام جمعیت ما رو مخصوصا دعوت شوندگان والدین آنها رو با گوییم که هیجان آورده جو که بسیار با بحث و مناظره بین این همین خدمت بسیار این رو میگویند که خدمت الترناتیوی یا دیگر خدمت نه. در قانون گفته شده است که خدمت حربی در حیات ذخیره‌های دعوتی سفربری. کلمه خدمت نیست، کلمه خدمت در قانون است. دیگه مسئله که با همه ما من و شما دعوت شوند دخل دارد این معلومات نامه عاید آزاد بودن از دعوت به خدمت حربی که این معنی این رو دارد که شخصانی که آزاد هستند یا شخصانی که خدمت نکردن قید کرده شده است که معلومات نامه بلیط حربی رو عوض نمی کند. این معنی این رو دارد که ممکن در آینده در وقت با یگون مقامات کردن یگون پرابلم یا که معما پیدا شد. یک چیز رو قید کردن که از آخرین ماه ینور و اولی فوریه سر کرده با طلب
дар бораи агентии коррупсия, дар бораи суд, прокуратура тағйироти илова дароварда шуд ки ва мутобиқи ин тағйироти илова ба ин мақомотҳо фақат шахсоне ки хизмати муҳлатнокро, хизмати ҳарбии муҳлатнокро адо як чизро қайд карда ҳастам ки ба ҳайати комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ дигаргунӣ дароварда шуд. дар он ҷо ғайр аз намояндаи маорӣ боз омӯзгор равоншинос ба ҳайати комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ ворид карда шудааст ки я фикр мекунам ки ин барои дурустан омӯхтани вазъи равонии даъватшаванда ва дар оянда ба кадом қисмҳои ҳарбӣ ӯро муайян намудан барои хизмат бисёр хуб мебошад. як чизро қайд кардани ҳастам ки мутобиқи қонуни нав ба волидайн баъзе ҳуқуқҳо ва оҳдадориҳо дода шудаанд. ба волидайн ҳуқуқ дода шуд ки дар кори комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ иштирок намоянд. шумо худатон фикр кунед, комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ моҳи январ, феврал, марти ҳамон соле ки даъватшаванда ба синни 16 меравад гузаронда мешавад. хар ин дар дигар моддааш ба ҷои писарашон бо имзои шахсӣ ва расонидани ин даъватнома ба писарашон ба даъватшаванда. ин албатта бисёр камтар баҳсовар шуд. барои чӣ? барои ин ки даъватшаванда ин шахси болиғ мебошад, аз 18 гузаштагӣ ва оҳдадори як шахси болиғро ба гардани дигар шахси болиғ, яъне волидайн онҳо ба зиммаи онҳо гузаштан, ин нодуруст мебошад. лекин қонун ҳаст, дар қонун ҳамин хел нависта шудааст ва ман ба шумо дар ин бора бояд гуфта диҳам ки дар қонун ҳамин хел аст ки волидайни шумо оҳдадоранд ки агар шумо набошед ба ҷои шумо даъватномаро бо имзои шахсӣ гирифта ба шумо расонанд. лекин қайд карда ҳастанд ки дар ин бора ягон ҷазо на дар кодекси масалан духтури ҷарроҳ, духтури амрози дарунӣ, асабшинос, рӯҳшинос, духтури гӯшу гӯлибинӣ, духтури чашм, духтури дандон иштирок карда бошанд, ҳамаи ки 7 нафар. ҳозир 3 нафари дигари духтур, ин духтури сироятшинос, духтури силшинос ва нарколог илова карда шудааст. фикр мекунам ки илова намудани ин 3 духтур ва иштироки онҳо дар кори комиссияи ба қайдгирии ибтидоии ҳарбӣ ва дар кори хуб мебошад. дар ин бора мехостам кӯтоҳ ишора богзарам ки киҳо аз даъват озод мебошанд. ва шахсоне ки дар оила писари ягона ё ки писархонди ягона мешаванд, ё ки шахсоне ки волидайнашон ака хоҳар дар вақти хизмати ҳарбӣ вафот карданд, ё ин ки маҷрӯи гурӯҳи якум дуюм мебошад. дар қонуни кӯҳна дар бораи вафоти волидайн ҳам асос буд ки барои озод шудан аз даъват ба хизмати ҳарбӣ, лекин шахсоне ки дар вақти хизмат инвалид маҷрӯи гурӯҳи якум дуюм шуданд, онҳо ҳуқуқ надоштанд барои даъват шудан. ҳозир ҳамин илова карда шудааст. ё ки ҳамон шахсоне ки дар дигар давлат хизмати ҳарбиро иҷро карданд,
ё ки хизмати ҳарбиро дар ҳайати захирои даъвати сафарбарӣ иҷро намуданд, адо намуданд, ё ки хизмате ки ба хизмати ҳарбӣ созишномаи дар бораи шахрвандӣ доранд ва дар он ҷо гуфта шуда буд ки шахсоне ки инро дошт ки агар дар тоҷикистон хизмати ҳарбиро ба ҷо оваред, дар Россия инро ҳисоб мекарданд, ё ки дар Россия хизмати ҳарбиро ба ҷо оваред, дар Тоҷикистон инро ҳисоб мекарданд. Лекин аз соли 2007 дар Россия хизмати алтернативӣ ҷорӣ шуд ва дар вақти дида баромадани ҳамин хизмати алтернативӣ дар комиссияи даъват дар Тоҷикистон бисёр баҳсу мунозараҳо буд. Барои чӣ? Барои ин ки дар Тоҷикистон фақат дар бораи хизмати ҳарбӣ гуфта шуда буд, инчунин дар қонуни ама. ва қонуни нав ҳамин нофаҳмӣ, ҳамин баҳсро аз байн бардошт. Ёки киҳо ҳуқуқ доранд? Онҳое ки номзади илм барои озод шудан, онҳое ки номзади илм ёки доктори илм, доктори фалсафа, доктори хабилитат, доктор аз ҳуқуқ доранд ки аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод бошанд. Лекин пас аз ин ки мана унвонои дуюм масъала ин батахир андохтани муҳлати даъват. муҳлати даъват барои батахир андохтани сола дохил мешаванд. онҳое ки дар тарбияи кӯдаки бемодар монда, агар даъватшаванда фарзанд дошта бошаду масалан занаш вафот карда бошад, ӯ барои батахир андохтани муҳлати даъват ҳуқуқ дорад. ёки оғози парвандаи ҷиноятӣ то қабули қарор ва иҷрои ҷазо бемаҳрум аз озодӣ. шумо медонед ки ҷазоҳо нисбати ҷиноятҳо метавонанд ки бемаҳрум аз озодӣ. дар ин сабабам то тамом шудани ин ҷазо ин гуна даъватшаванда барои ба таъхир андохтани муҳлати даъват ҳуқуқ дорад. киҳо ҳуқуқ доранд барои ба таъхир андохтани муҳлати даъват? онҳоро ки модарашон ғайр аз даъватшаванду ду фарзанди ноболиғ дошта онҳоро бепадар ба воя мерасонад. онҳое ки вакил интихоб шуданд ва онҳое ки дар мактабҳои олӣ аз рӯи ҳамчун бакалавр ёки аз рӯи ҳамчун мутахассис таҳсил мекунанд. қайд карда ҳастам ки дар инҷо калимаи аввал илова карда шудааст. ин маънои инро дорад ки агар даъватшаванда дар мактаби олӣ хонаду аз мактаби олӣ хориҷ шуда боз якбора аз нав ба сафи донишҷӯён барқарор карда шуда бошад, ин гуна даъватшаванда аллакай ҳуқуқи худро оиди ба таъхир андохтани муҳлати даъват гум мекунанд. дар бораи ба таъхир андохтани муҳлати даъват оиди таҳсилот як чизро қайд кардам ки хонандагони мактаби миёна ёки мактаби миёнаи махсус коллеҷҳо ҳам таҳсили худ барои ба таъхир андохтани муҳлати даъват ҳуқуқ доранд. пештар ин як синну соли муайян то 23 солагӣ буд. баъд аз 23 солагӣ вай тамом кард ё тамом накард, фарзанд ӯро бояд даъват мекарданд. ҳозир ҳамин қонун камтар дигаргунӣ дорад ва 23, 24, 25 фарзанд то ба тамом расонидаи таҳсил ӯ барои ба таъхир андохтани муҳлати даъват ҳуқуқ дорад. инчунин муаллимоне ки маълумоти олии педагогӣ дошта
дар мактабҳои таҳсилоти умумии деҳот кор мекунанд. духтуроне ки маълумоти олии тиббӣ дошта дар маъсисаи тибби деҳот фаъолият мебаранд. онҳое ки ду фарзанд доранд. як чизро қайд кардаам ки дар қонуни кӯҳна дар бораи муаллимоне ки маълумоти олии педагогӣ доранду дар мактабҳои миёна фаъолият мебаранд, дар бораи деҳот ҳамин калима набуд. агар дурусттар гӯем, агар ҷумла ҳамин хел нависта шуда буд ки калимаи деҳот ба ҳамин муаллим тааллуқ надошт. ин маънои онро дошт ки агар маълумоти олии педагогӣ дошта бошад даъватшаванда бо қонуни кӯҳна ҳатто дар мактаби миёнаи шаҳр кор кунам, ӯ барои ба таъхир андохтани муҳлати даъват ҳуқуқ дорад. донишгоҳро онҳо савол мекунанд ки мо кафедраи ҳарбиро хатм намедонем, мо бояд хизмат кунем ё не. ман қайд карда ҳастам ки дар моддаи 59 ҳамин қонун омадааст ки рутбаи якуми афсарро ба вазири мудофиа ба шахсоне ки кафедраи ҳарбии мактабҳои олиро хатм намуданд пас аз 1 соли хизмати ҳарбӣ муҳлатнок дода мешавад. ва ба ман бисёр савол мекунанд ки мо ин хел бошад барои чӣ ва ин кафедраи ҳарбиро хондем. як чизро қайд карда ҳастам ки хондан ёки таҳсил метавонед аз хуби худ истифода набаред. ин маънои онро дорад ки шумо хоҳед дар кафедраи ҳарбӣ мехонед, нахоҳед шумо намехонед. ягон кас шуморо маҷбур намекунад ки зӯран ки шумо бояд кафедраи ҳарбиро хонед. як чизро қайд карда ҳастам боз барои аниқтар кардани масъала ки масъала бисёр саволҳо мешаванд ки агар шахрванд донишгоҳ донишкадаро ки дар он ҷо кафедраи ҳарбӣ дорад соли 2020 хатм карда бошад, аз ин мебурад ки вай кафедраи ҳарбӣ пулашро супориму хизмати якмоҳа, яъне хизмати ҳарбиро дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ иҷро намем, он вақт чӣ мешавад? он вақт ин гуна даъватшавандагон билети ҳарбии афсарро намегиранд. боз як бораи дигар такрор мекунам, шахсоне ки соли 2020 кафедраи ҳарбӣ ва 2021 мактаби олиро ки дар он ҷо кафедраи ҳарбӣ хатм намуданд, баъд аз 12 моҳи хизмати муҳлатнок соҳиби унвони афсар шуда метавонанд. ана ин буд дар бораи қонуни нав дар бораи ӯҳдадори ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ. ва ин дафъа ман мегузарам дар бораи тартиби гузаштани хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ. як чизро қайд карда ҳастам ки бисёр шахсон хизмати ҳарбиро дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ бо хизмати алтернативӣ кимчхел фарқ ҷавобгарӣ дар вақти саркашӣ намудан аз даъват ба хизмати ҳарбӣ ёки аз даъват ба хизмати алтернативӣ. дар қонуни нав ҳамин калимаи хизмати алтернативӣ бардошта шуд. инро дорад ки мо дар бораи хизмати алтернативӣ дар тоҷикистон бояд фаромӯш кунем. нест хизмати алтернативӣ.
با جای خدمت آلترناتیوی اون خدمت حربی در رعایت ذخیره دعوت سفربری. باز یک چیز رو قید کردنی هستم که بسیار شخصان شهروندان از اون جمله در واسطه اخبار عامه کلمه خدمت رو با کلمه خدمت عوض میکنن. یک چیز رو قید کردنی هستم که ما وقتی که درباره همین قانون می‌نویسیم اون چیزی که در قانون است ما باید همین رو نویسیم. شهروندانی که برای آزاد یا که با تأخیر انداختن مهلت دعوت حقوق ندارند میتوانند به طور اختیاری خدمت حربی رو در حیات ذخیره دعوت سفربری گذارند. با آنها پس از خدمت بلیط حربی داده شده آنها با احتیاط گذرانده میشن. یک چیز رو قید کرده هستم که در اینجا در مورد گفته است که میتوانند، این معنی آن رو دارد که شما حقوق دارید لیکن خدمت حربی مهلت‌ها این عهده‌داری شما. برای من با من بسیار سوال میکنن که من اگر با کمیسریت حربی رفته با این مسئله مراجعت کنم مرا با خدمت حربی مهلت‌ها میبرند یا نه؟ یک چیز رو قید کرده هستم که یا که با تکرار میکنم که گذشتن خدمت حربی مهلت‌ها این عهده‌داری شما. گذشتن خدمت حربی در حیات ذخیره دعوت سفربری این حقوق شما. شما میتوانید خدمت حربی رو در حیات ذخیره دعوت سفربری گذارید یا نگذارید لیکن شما خدمت حربی مهلت‌ها رو گذاشتن و عهده دارید. برای همین دو مفهوم یا که دو کلمه که از یکدیگر فرق میکنن عهده‌داری و حقوق التماس میکنن شما که همین نقصر فهمیده گیرید. خدمت حربی پس بردن همین مبلغ شما میتوانید بر روی خطی شخص باید یک چیز رو قید کرده هستم که خدمت حربی در حیات ذخیره دعوت سفربری پس از سپردن تمام مبلغ و در قسمای حربی وزارت مدافع که در همین ریگیون یا که در همین ولایت در همین شهر و نوایت در همونجا گذرانده میشه. این معنی این رو دارد که مثلا کمیسریت حربی ولایت یک جای با قسمای حربی آماده شده است و از روی همون نیوکاده یک کوتا پیشنهاد کرده می شود که از روی همین کوتا چند آدم گذشتنش در یک ماه در دو ماه یا که در وقت دعوت معین کرده می شود. مهلت گذشتن جماعت حربی یا که خدمت حربی در حیات ذخیره دعوت سفربری یک ماه معین کرده شده است و مطابق ماده 17 این ترتیب گذشتن خدمت حربی در حیات ذخیره دعوت سفربری این گونه دعوت هم از روی فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان چهار پارتیا یک ماهی خدمت حربی رو در حیات ذخیره دعوت سفربری حیات ذخیره دعوت سفربری سفر کرده میشن. اونها مطابق همه قانون یا که سندهای معیاری حقوقی که در تاجیکستان هستند عاید دعوت و گذشتن خدمت حربی همه حقوق و عهده‌داری و امتیازهایی که برای خدمتچیان حربی پیش بینی کرده شده است اون را دارند. این معنی این را دارند که آنها از در یک معین از
бо ариза ба комиссияти ҳарбӣ оиди ӯро ворид намудан ба рӯйхоти хоҳишмандоне ки мехоҳанд хизмати ҳарбиро дар захираҳои давати сафарбарӣ гузаранд муроҷиат мекунад. дар қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин таъкид карда шудааст ки барои ворид намудан ба рӯи давати сафарбарӣ мехоҳанд гап дар бораи ба рӯйхат дохил шудан рафта истодааст. вақте ки шаҳрвандон муроҷиат мекунанд, комиссияри ҳарбӣ ҳамаи онҳоро аз рӯи навбате ки онҳо муроҷиат намуданд ба ҳамин рӯйхат дохил мекунанд ва бояд онҳо комиссияи даъватро гузаранд. пас комиссияи даъват онҳоро лоиқи хизмат будан ё набуданашонро муайян мекунанд ва онҳо бояд ба як суратҳисоби махсус дар амонатбанк ҳамин маблағе ки имрӯз 25200 сомонӣ муайян карда шуда бояд споранд. як чизро қайд карданд ки ин маблағ сомон баъди 1 сол 2 сол 3 сол мумкин ки ин нишондиҳанда 80 сомон баландтар мешавад. дар он вақт ҳаҷми умумии маблағ низ бояд баланд шавад. баъде ки споридан онҳо бояд ҳамин расид ёки квитансияро ба комиссияти ҳарбӣ ба комиссияи даъват бояд пешниҳод намоянд. барои ин муҳлат 5 рӯзи корӣ дода шудааст. агар баъде ки қабули ариза гузаштани комиссияи даъватшаванда дар мобайни 5 рӯзи корӣ ҳамин гуна расид ёки квитансияро оиди супордани маблағ ба комиссияти ҳарбӣ комиссияи даъват пешниҳод накунад, ӯро аз он рӯйхат бароварда метавонанд ӯро ба хизмати ҳарбии муҳлатнок даъват намоянд. барои ҳамин масъала ман мудед ва шуморо барои супордани маблағ равон кардашанд, шумо бояд дар мобайни 5 рӯзи корӣ ин маблағро супорда ба комиссияти ҳарбӣ пешниҳод намоед. як чизро қайд карданам ки рӯйхати шахсоне ки бояд барои гузаштани хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давати сафарбарӣ ин рӯйхатро комиссияи даъват тасдиқ комиссияи даъват тасдиқ мекунад ва рӯйхат 2 нуқса тартиб дода шуда як назорат ба комиссияти ҳарбии вилоят пешниҳод карда мешавад. як чизро қайд кардем ки даъват ба хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давати сафарбарӣ дар як сол 2 маротиба 40 дават ба хизмати ҳарбии муҳлатнок мешавад. дар як сол 2 маротиба аз 1 апрел то 31 май ва аз 1 октябр то 3 ноябр гузаронда мешавад. дар ҳамон қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шудааст ки дар вақти қабул вазъи саломатии шаҳрванд лоиқ ба хизмат будани ӯ ба назар гирифта мешавад. ва қайд карданестам ки комиссияи тибби комиссияи даъват қарори худро оиди лоиқ будан ба хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давати сафарбарӣ мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон номери 695 аз 3 декабри 2012 дар бораи экспертизаи тиббии ҳарбӣ гузаронида онро дақиқ муайян менамояд. ва як чизро гуфтанӣ ҳастам ки қарори комиссия аз рӯи талаботи қонун ва аз рӯи талаботи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба даъватшаванда эълон карда мешавад ва даъватшаванда ҳуқуқ дорад ки нуқсаи қарори комиссияи даъватро аз комиссияи даъват талаб кунад ва комиссияи даъват вазифа доранд ки як нуқсаи карда ҳастам ки ҳамаи шаҳрвандон ки ба хоҳиш доранд ки барои
квитансияи супурдани маблағ ба ҳаҷми 25200 ва нуқсаи қарори комиссия давлатро дошта бошанд хуб мешавад. барои чӣ? барои ки ин асос мешавад ки ин гуна шаҳрванд масалан дар комиссияти ҳарбӣ ноҳияи мачо дар ҳамон рӯйхате ки рӯйхати хоҳишмандоне ки барои гузаштани хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давлати сафарбарӣ мехоҳанд дар ҳамон ҷо қарор дорад ва ин гуна шахс бояд хизмати ҳарбиро дар ҳайати захираҳои давлати сафарбарӣ гузарад. ман барои чӣ ин гуфта истодам? барои он ки барои гузаштани хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давлати сафарбарӣ аз ҳамин давлат сар кард ки хоҳишмандҳо 50 кас. аз ин мебурад ки аввал 20 каси якум ариза супурдагӣ ҳамин давлати тирамоҳии соли 21 хизмати ҳарбиро дар ҳайати захираҳои давлати давлати баҳоронаи соли 22 мегузаранд. агар аз ин зиёд бошад бораҳат квота тақсим шад ва ҳамаи шахсоне ки маблағро супурдану бо ариза муроҷиат карданд аз рӯи ҳамин квота бояд хизмати ҳарбиро дар ҳайати захираҳои давлати сафарбарӣ гузаранд. агар ҳозир навбататон наомада бошад соли 22 ва соли 22 ҳамин дар ду навбат агар дар ду давраи давлат баҳорона давлату давлати тирамоҳӣ навбати шумо наомада бошад, ин маънои ин дорад ки соли 23 шумо бояд аз ҳамин гуна хизмат гузаред. як чизро қайд кардани ҳастам ки дар ҳамин ё ки фафти шаҳрванд ва дигар ҳолатҳое ки ин асос барои озод шудан аз давлат шуда метавонад то давлат ба хизмати ҳарбӣ дар захираҳои давлати сафарбарӣ давлат ба хизмати ҳарбӣ ё ки дар вақти фафтидани шаҳрванд маблағ баргардонида мешавад. лекин дар вақте ки ҳолатҳое ки ҳайати захираҳои давлати сафарбарӣ бояд равед, ҳамеша қарор бароварда шуд. лекин дар ин ҷо гуфта шудааст ки дар ҳамон ҳолатҳое ки асос мешавад барои озод шудан аз давлат ва фафтидани шаҳрванд маблағ баргардонида мешавад. дар дигар ҳолат маблағ баргардонида намешавад ва инро дар ҳамин қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон номери 299 аз 3 июли 2021 таъкид карда шудааст. ва барои ҳамин ҳамон шаҳрвандоне ки мехоҳанд ба хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давлати сафарбарӣ раванд ёки хоҳиш доранд, ман хоҳиш мекардам, илтимос мекардам ки ҳамин масъаларо ба назар гиред. пеш аз хизмат рафтан нағз фикр кунед ки дар оянда оё ҳамин хел ҳолатҳо намешаванд ки шумо ҳам ба хизмат намеред. вақте ки ба хизмат нарафтед
شما صاحب بلیت حربی صاحب معلومات نامه با جای بلیت حربی میشد، اما مبلغتون رو گردانده گرفته نمیتوانید. دیگر مسئله که من میخواستم این مسئله سرشوی خدمتی حربی در رعایت ذخیره دعوت سفربری و بدون رسیدن. سرشوی خدمت حربی در رعایت ذخیره دعوت سفربری این همون روزی حساب میشد که دعوت شونده به روی خط قسم حربی داخل کرده شد. مثلا امروز 25 باشد، اون شخصانی که دعوت شدن 25 آگوست با همین روی خط داخل کرده شده باشند، از همین روز سر کرده این روز آغاز خدمت حربی در رعایت ذخیره دعوت سفربری حساب کرده میشد و همون روزی که اونها این گونه شهروندان از روی خط برآورده شدند، این به انجام رسیدن خدمت ذخیره دعوت سفربری. یک چیز رو قید کرده هستم که شما میتونید در همین جا اگر سوال داشته باشید سوال خود رو نویسید، ما در مبانی یک رو درست به همین سوال شما حرکت میکنیم که جواب نویسیم. یا که میتونید طریق تلفن، ما دو تلفن داریم 93 333 1703 93 333 1803. یک بار دیگر تکرار میکنم 93 333 1703 و ذخیره دعوت سفربری جواب گیرید. برای دقتتان رحمت. تا وقت آینده سلامت باشید.